ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯз аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. салом дӯстони азиз, касоне ки бор дошта бошед, марҳамат ба ширкати Акай Парвиз муроҷиат кунед. борҳои шуморо аз Москва ва Московская област гирифта ба ҳама ҷойҳои Тоҷикистон равон мекунад. дӯстони азиз, ин бародармона 1 сол шид мо рекламаш кардесем. алҳамдулилло ки борҳои мардумро бурда расондеса бе ягон мушкиле ва 100% одами боварда мебошад. марҳамат аз номи сумонаи мо Насиндеҷе салом расонед. одамҳои заминдор ва одамҳои заминфурӯш, марҳамат ҳамин эълона бо диққат гӯш кунед. як акамон гуфтагие ки салому алайкум бордоро, мада замин дар корай аз шаҳри Душанбе, яъне ки аз ноҳияи Шоҳмансур то 5-6 сотиқа бошад мешавад. аз ҳама муҳим ҳуҷҷатош қонунӣ бошад. то 350 000 сомония харида метавонам. агар ягон кас дошта бошад замини фурӯшӣ ё ин ки хонаи қадимӣ ҳам бошад, мешавад. ба хотири заминаш гуфтагие ки ман худам мехармшад. номерои ватсап хати метавонед муроҷиат кунед ва гуфтагия дӯстон ки кадоме ки чӣ варианте дорад метавонед пешниҳод кунед. агар дар дигар ноҳия ҳам бошад, мешавад. фақат шумо пешниҳод кунед, яъне ки дар ватсап муроҷиат кунед. рақамҳои ватсап якамон +7 921 901 7015 хади метавонед муроҷиат кунед. марҳамат дӯстони азиз. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Навбаҳор дар гуфтагиаи хона аз 14 хона иборат буда ва дар 8 соти замин сохта шудааст. 2 подвал дорад. нархаш бошад 290 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, дар ҳамин навор шумо чизе ки дидесен, гуфтагие ки ба ҳама чизу чорааш кади фурӯхта мешавад. сорош намеки фурӯшиай, рақамҳои ватсапаш монагиай. документҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. нархшай 290 гуфтем. гирду атрофи хона маҳкам, ба ҳама чизу чорааш кади фурӯхта мешавад. рақамҳои ватсапаш, рақамҳои дастии соҳиби хона монагиай. марҳамат метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, як тои дигар квартираи арзона гуфтем аз шаҳри Хуҷанд мебошад. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд гуфтем, тарафҳои 34 микрорайон. як хонага квартира дар 5-ум этаж мебошад. масоҳати хона 40 квадратни метрай. нархи хона бошад 255 000 сомониш мегӯяд. рақамҳо барои тамос баромадан 928 48 00 68 хади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартираи фурӯшӣ гуфтагӣ буд, ина марҳамат. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни 65 микрорайон. дехонага квартира, яъне ки дехонага мебошад. масоҳати хона 40 квадратни метрай. қарор дорад дар 3-ум этаж ҳастанд.
нархи квартира бошад 390,000 сомониш мегӯяд. Камтараки дигар боз савдо мешавад. аз номи сомонаи мо арзон теҷаи салом ҳастед. иншоалло ки дӯстон арзон мекунад. рақамҳо барои тамос баромадан 209 98 22 22 қаде метавонед занг мезанед. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. дӯстони азиз, рости гап якто хонаи фурӯшӣ ҳастай аз шаҳри ваҳдат деҳаш маълум кардаги несте. ба касоне ки нархи навош ва ҳамин хона мақулдон шида бошад, дар ватсап бошад метавонед муроҷиат кунед. дар шаҳри ваҳдат гуфтем дар хона ҳастай ва дар 6 сотик замин сохта шудааст. нархи хонара 250,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 554 05 95 95 қаде метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, мехоҳед ки дар эълон мегузорем, яъне ки фурӯш мешавад, ҳатман мода муроҷиат кунед. рақамҳои ватсаби мо барои реклама кардан 911 32 43 44. дар ватсап сураташа қадри маълумотҳои пурра асои кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар шаҳри норак, деҳаи ҷалҷал гуфтагиай. 3 дар хона мебошад, гирду атрофи хона маҳкам ва масоҳати заминаш 8 сотиқ замин аст. дӯстон, нархи хонара 280,000 сомониш мегӯяд. касоне ки пагодаи шаҳри норак маъқул ношида бошад, яъне ки аз шаҳри норак шумо хона хар бошед, ина марҳамат дӯстони азиз, хонаи беҳтарин 3 дар хона дар 8 сотиқ замин сохта шудааст. марҳамат, муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба ҳафтумин эълони имрӯза. хонаи навбатиамон қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, маҳаллаи Ғалаобод қарор дорад. 3 дар хона гуфтагиай, яъне ки хонаҳо дар ҳолати миёна мебошад. агар ки гирифтиш, як хидматгурои шикатуриш мекунӣ. масоҳати заминаш бениҳоят калон 30 сотиқ замин. хулоса ҳамин хел даромада 100% зиндагӣ карда мешавад. нархи хонара гуфтем 200 рақамҳо барои тамос 002 33 63 66 қаде метавонед ҳатман занг бизанед.